این پمیدوره همینجا من پایون مانده. اینجا نم پدا. اینجا نم پدا. اوکی. وای حیوانای وحشی یکون خیلی وای نمیتونن ضرر نمیتونن خیلی بود. اینجا مال و حال بهترین جاده دیگه. کدام سال مردمتون کوچیدگی؟ و اینجا در وقت اکو سرز سال چند بوده؟ حالا تیره جان 2010 خیش تو برو تو هستن یا؟ یه تی تو پرژون همین مردم این تلویزیون یا؟ باز همین خنوکیه که شده هر روز همین خیلی میاد که همین موه هم کار گرم هم جگرم سوخت زی سودای مسافرداری، کر شده گوش زی سودای مسافرداری. قامتم دال و سرم بر صفت شد سفید، این همه تحفه معمای مسافرداری. روز بیدارم و شب خواب نآید به سرم، خیره شد دیدم از خوابی مسافرداری. هر زمان میخلدم بر دل و هر عضوی بدن، خنجری تیز و همه خاری مسافرداری. هر زمان میخلدم بر دل و هر عضوی بدن، خنجری تیز و همه خاری مسافر داری. من مردی مسافرم وطن میخواهم، چون بلبل شوریده چمن میخواهم. یا رب به غریبی ها مرا زار مکنی، کن در وطنم گور و کفن میخواهم. یا رب به غریبی ها مرا زار مکنی، کن در وطنم گور و کفن میخواهم. هر جا که مکان بود در آنجا وطن است، هر جا که زبان بود در آنجا وطن است. هر جا که مکان بود در آنجا وطن است، هر جا که زبان بود در آنجا وطن است. هرگه که بمیری و туро гуронанд эй аз хок нишон буд дар он ҷо ватан аст ҳаргаҳ ки бимирӣ ву туро гуронанд ой аз хок нишон буд дар он ҷо ватан аст نانه کی خورم در وطنم مان کی خورم آب کی خورم در وطنم مان خورم ای نانه کی خورم در وطنم مان کی خورم ای آب کی خورم در وطنم مان خورم ای ای یارب زی غریب گوریم دار پناه یه روزه کی میرم در وطنم مان کی میرم یارب زی غریب گوریم دار پناه ها روزه کی مورم در وطنم مان بمیرم روزه کی میرم در وطنم مان بمیرم من مردی مسافرم وطن میخواهم چون بلبل شوریده چمن میخواهم یا رب به غریبی ها مرا سار مکنه ایکن در وطنم گورو کفن میخواهم آکن در وطنم گورو کفن میخواهم ایکن در وطنم کن در وطنم گورو کفن میخواهم. بمبایی ده؟ نه داره؟ آقا جان ببخشید نامتون چی؟ سوارون 230 سال بود. استاداتون کیها؟ خودتون چند سال استاد درسته؟ من کاری ندارم، ما هم اینجا صاحب ندارن. نه دیدید осиё халқӣ мегӯянд ҳар касе ки биёяд барои баъзе шахсҳо хавфнок ҳама медонанд, на ҳеҷ чи хавфнокӣ надорад. Ягон маротиба ягон ҳодиса шудагӣ гандумото ини куҷо омад? Касе ки гандум дошта бошад мебиёд бемалол об мекунад. Ва агар масъалаи вайроншавӣ вай ки номшон чӣ? Ҳамин чӣ ном? Бибинед, ман хелеша бори аввал шунидам ки 230 сол боз Осиё кор мекунад, соҳиби муайян надорад, халқӣ аст. Ҳар касе ки мехоҳад гандумашо мебарад, мерезад, орд мекунад, мегирад, бурд бемалол. Боз агар вайрон шавад, усто ҳастанд, омда соз мекунад. Беҳтарин раҳматҳои каломҷон азор аст. Як ҷо. хурдакак мегӯянд ду халта гандум мебарад якборагӣ. Ин чи амагонӣ? Чархами? Нарм кунед агар баланд мекунед. Ин сангами? Санга баланд. Санг баланд мекунед агар орд кунед пас хун мешунавед, а? Баланд кунед дига барои чӣ лозим? Дорими? Кунҷора. Парвиз! Салом! Об шуда, адо шуда хиёлам тамом мана. Умед видео ба пеш! Ман азизои дил омадем, расидем ба деҳаи Роғич. Зиндовуд роҳ надоштааст. Сал поёнтар раҳи мошин набудааст. Акун намедонам агар борон набурад, хай як мебурем, натавонем агар ками моя ба ҷои мӯл бинед. Чизҳои ҷолиб бисёр. Акнун афсӯс ки аз минусу плюс гап задан камакам душворӣ мекашем. Боду ҳавои тоза плюс, табиатҳои зебо. Акун як чизе мехостам гӯям ки ман аввал аз ҳамун ҷиянчаи азиз Фарзонабону хоҳиш доштам ки ҳамин навораи моя ба забони русӣ тарҷума карда партоянд ҳатман, зеро ки сокинони дигар мамлакатҳое ки тоҷикиро намефаҳманд фикр мекунанд ки ҳама ҷои Тоҷикистон ҳамин гуна аст. Ин ҷо одамон аслан барои молу ҳол шуда зиндагӣ мекунанд. Бисёри сокинони ин ҷоро ба ҷойҳои минтақаҳои назди шаҳри Панҷакент, ба минтақаи Саразм кӯчонидагӣ ҳастанд. Бисёри одамон табиаташ ҳамин хел инсоное ҳастанд ки аз меҳани худ, аз ҷои аҷдодии худ дил кандан наметавонанд. Ба ҳамин хотир ҳоло ҳам ҳамаи ин мардум дар хонадони худ нестанд. Дидед қишлоқ кам одам, ба овулҳо рафтагӣ ҳастанд. Овулҳо ҳоло хелоҳо то сарҳад дур аст. Хай чӣ гуфтам мехостам, чизҳои ҷолиб бисёр аст. Ҳаво аллакай хунук дар поёндааст, гарм аст инча вақт. Барф дар гирду гӯшаи деҳа, барфҳо ҳоло ҳастанд, тарма ҳаст. Аз ин об агар мегӯянд ҷӯшонида нанӯшед, гуларо ғиб мекунад, зеро аз оби тарма аст. Асосан баъзе тармаҳои пиряхҳое ки дар болодаст ҳастанд, дар тобистонгаҳ успети об шудан намекунанд, як умрӣ меистанд. Моро ҳамроҳ буданд, дастгир буданд, мададгор буданд, меҳмондор буданд. Бародари азиз Суҳробҷон Қаюмов аз деҳаи Сор хизмати ҳамин ҷамоату ҷамоати фароба карданд бо мо. Ҳар чизе ки вазифадор буданд. Як ҷаҳон ташаккур ба хонаводаи ҳамин шахс ман ташаккур гуфтанӣ ҳастам. Ба тамоми мардуми ҷамоати деҳоти Моғиён миннатдор ҳастам. Куҷо рафтем чой карданд, куҷо рафтем меҳмондорӣ карданд, обед карданд. Ана ҳамин рӯзам дар мактаб моро шинонидаву рӯи дастархон карданд. Баъзе як чизи ҷолиби дигаре ки ҳаст, баъзе муаллимҳо хушашон намебиёяд дар деҳаи худашон хеста рафта дар мактаб дарс диҳанд, аммо устодони ин деҳа баъзеашон аз деҳаҳои поён, аз Моғиён омадаву ҳафтаҳову моҳҳо дар ҳамин ҷо зиндагӣ карда, намедонам дар кадом шароит зиндагӣ мекунанд, зиндагонӣ карда анамин насли навраси ҳамин деҳаро дарс метиҳанд. Умуман чӣ гуфтанӣ ҳастем дар масъалаи табиат, забон лол мемонад ки сухан кунад. Ташаккур ба ҳар як сокини ҳамин деҳа ки табиатро нигаҳ медоранд. Аз ҷангалбонони ҳамин деҳаву ҳамин минтақаҳо ман изҳори миннатдорӣ карданӣ ҳастам. Хай дигару дигар проблемаҳо, ман ягона проблеми вазнинтарин дар ин минтақа ҳамон роҳро мебинам ки роҳҳои кӯҳӣ аст, сангҳои калон-калон аст, ҳар хел мошин омада наметавонад. Аз амаки Асрор, Асрор буданд? Асрор бениҳоят сахт миннатдор ҳастам ки ҳамин шаб то ҳамин рӯз якчанд маротиба меомадагӣ шудем, намеомадагӣ шудем, ҳамин саҳар сухани моя рад накарданд, омаданд. Ҳатман агар ҳамин минтақаҳо омаданӣ шудетон тамошо, ба ҳамин амаки азиз муроҷиат кунетон, меҳнатошон зоеъ наравад. Рақамҳои телефонашон 92 936 31 32 аст. Ҳар гуна мошин ин ҷойҳо намебиёяд. Ҳамаи ин роҳро навор кардан наметавонем. Ба ҳамин хотир занг занетон, оварда шуморо тамошо дода мебаранд. Ҳамин рӯз маҳз барои мо ҳамин танҳо ҳамун хароҷоти сӯзишвория гирифтанду халос, овардан моя тамошо. Мо миннатдор ҳастем, як ҷаҳон ташаккур. Бигзор фарзандонашон дар хонадонашон тӯю маъракао шаваду мо рафта хизмат карда бошем бо Соҳробҷон. Дигар чӣ гуфтан мехостам, боз такрор мекунам, ки ягона он чизе аст, ки аз гулӯи мо меқападу аз пои мо занҷирбанд кардагӣ аст дар масъалаи пешрафти кор, харҷу хароҷоти роҳ аст. Сӯзишворӣ қимат аст, азоб кашида истодаем. Дар бари мо бошед. Ин шояд ин наворҳо то ба он даме ки мебарояд, аллакай бисёр бародарон барои мо дасти кӯмаку ёрӣ дароз кардагӣ ҳастанд. Агар кардагӣ ҳастанд, як ҷаҳон ташаккур, баракат ёбед. Савоб аст барои деҳаҳои Тоҷикистона, барои табиатҳои биҳиштосоя муаррифӣ кардан. Ин як савобият аст, бовар кунед. Ана дили манам ҷӯш мезанад, ки дар хона ҳазору як проблема аст, аммо омада дар ин ҷойҳо ман дар кӯҳу кӯҳбора хунук хӯрдаву гарм шудаву арақи ҷабин рехта баромада навор карда истодам. Ҳар як кайфият азобу машаққати худаша дорад, ҳар як азобу машаққат кайфияту роҳати худаша дорад. Як ҷаҳон ташаккур, ки бо мо будед. Ҳатман ба канали мо аъзо шавед, ки як тавонем як канали муваффақу музаффарро дар водии Зарафшон ташкил карда бошем. Аз дигар минтақаҳо агар аъзои мо ҳастед, як ҷаҳон ташаккур. Сари мо хоки қадамҳои шумо, ки ҳурмату эҳтиром мекунед, ҳурмат мекунед. Парвардигор ҳурмататон кунад. Мо майда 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 роҳ ба сӯи поён мегирем. Панотон ба Худо. Рақамҳое ки мебинед, рақамҳои шахсии мо аст, рақамҳои картае ки мебинед, барои пешрафти кори мо аст. Саломативу хонаободӣ, сарбаландиву сарфарозӣ, осмони софу беғубор дар болои ватану мамлакати мо соябон бошад. Ба якояки ҳамватани мо дар пояшон хор нахалад. Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дида барои мо тақдиру насиб кард, ки ана ҳамин беҳад мардуми меҳмондӯст буданд. Рости гап, ман рӯи рост мегӯям, вақте ки ҳар куҷо сафар мекунем, мегӯям эҳтиёт шав, ин кун, вай кун. Эй, омадан гирез, ман ҳамин амаки Асрорбека гӯяд, овардан мегирам. Ман ҳамин акоҳо меҳмондорӣ карда, дар ҳамин зери соя, ҳавои боду ҳавои тоза истироҳат карда рафтан гиред, бе ягон мамоният. Тоҷикистон аст, ватани худамон аст, мардуми тоҷику тоҷикзабон ҳастанд, меҳмоннавозу меҳмондӯсту меҳмондор ҳастанд. Анамин падари бузургвор, номатон чи, худатонро муаррифӣ кунед. Тиллои Маҳмадназар, дар қишлоқи Роғиз. Шумо истеъдоди овозхонӣ доред? Ҳама ҳунар дорам. Ягонта сурудхонӣ кунед, ки мо роҳат кунем, ҳамин дар интернетҳо монад ҳамин. Ин шаб шаби аври пора пора, кишмишу май шароб аз пиёра. Ҷавонон, ҷамъ шавед, май бинӯшед, илоҳим чият бари ҳамитон ҳурми ҳазор сола. Гулҳои васли боға чиним ё начиним, мин баъди якдигарро биним ё набиним. Дар ҷаннати ҷамолаш ӯ буд бениҳоят, наққоши лам язалро биним ё набиним. Мо умматони осӣ сад нолаҳо барорем, мо ҳазрати расулро биним ё набиним. Ӯ баргузиду раҳмон хат мекарди ҷумъи Қуръон, имони бо ҳаёро биним ё набиним. Мо умматони осӣ сад нолаҳо барорем, мо ҳазрати расулро биним ё набиним. Бо ёр ситам накун, ки беёр шавӣ, бисёр талаб накун, ба кам зор шавӣ. Аз хонаи дӯсту ҷоми бисёр нарав, гарчанд азизи охират хор шавӣ. Эй ёри вафодор, шумо монда набошед, аз ин ватани хушрӯи зебо шумо монда набошед. Бас ми? Саломат бошед. Саломат бошед. Як ҷаҳон ташаккур. Ҳа, раҳмат. Ҳазор раҳмат. Барои мо як дуо тиҳед, ки сухани мо нашикастед, умратон дароз. Ҳа, Парвардигоро, ёротон Худо шавад, хӯзи Хизри Наби раҳбар шавад, сафаротон бехатар шавад. Эй Худои пуриноят, пок аз карими бениҳоят, ман шуморо супурдам амонат, ба ватанотон равед соғу саломат. Омин. Аллоҳу акбар. Як ҷаҳон ба ҳамаотон ташаккурҳои зиёд, ҳазор раҳмат. Мана ин бародари азиз чашми ният рафтагио мо дида будем, ман ин кас. Ма чашми ният рафтагиотона диабам, мана бо инҷа ба тақдир карад шидем ҳамин. Ҳамун чиза тамошо карда будед? Тамошо карда. Инам ҳатман тамошо кунед. Як ҷаҳон сипосу. миннатдориҳои ҳазор раҳмат. Омадунотун нур дида тоҷи сар. Бо ҳар чӣ худ битун ба ватани мо. Қадамотун нек, балоҳо дур мешуд. Инҷа худо хоҳад обод мешуд, инҷа ҷои турист баз мешуд, тамошобино марҳамат ҳама соғ саломат сайёҳгоҳ битун инҷа бод ҳавои тоза, обҳои босафои хушрӯ дорад. Ягон вайни тоза, бод ҳавои нағз. Ман ҳама хел. Ҳазор раҳмат. Як ҷаҳон ташаккур. Як ҷаҳон ташаккур. Тансиҳативу хонаободӣ, сарбаландию сарфарозӣ, осмони софу беғубор, хонадони ҳар яко яки тоҷик. Умри дароз, ризқи фароғ диҳад. Ҳазор раҳмат президенти мо ба шумонам ба ҳазор раҳмат. Илоҳим амони худо бошад. Аллоҳу акбар. Як ҷаҳон ташаккур ба ҳаматон. Ҳазор раҳмат. Аз ана ҳамин минтақа болотар бо як деҳаи дигар ҳаст, деҳаи Зиндовуд. Ҳозир ҳаво ҳам безеб шуд, мо мехоҳем боз фаромада дигар корҳо ҳаст, рафтан наметавонем. Боз як деҳаи дигар Зиндовуд ҳаст. Аз ҳамун даҳани даре боло ки шуде ду деҳа ҳаст, яке Зиндовуд, яке Роғич. Роғич рафта омадем, ман ҳаминҷа Зиндовуд ҳамин ҷониб аст. Ай хабо гирам я борам уҷа. Ҳурмати модар кунад девона ҳам, шукри кишвар мекунад бехона ҳам. Қаср зиндон аст бар соҳиб ватан, беватан дар кишвари бегона. Дӯстон гоҳе кабобат медиҳанд, э дӯстон гоҳе кабобат медиҳанд, аз ғараз ҷоми шаробат медиҳанд, аз пасат санги маломат мезананд, назди мардум печу тобат медиҳанд. Гирди ту чун анкабут торе тананд, э заҳр бар дорӯи хобат медиҳанд. Э гар наи собит қадам дар роҳи хеш, ранҷ дар аҳди шабобат медиҳанд. Гуфт Рашид инсоф созандат агар, э вақти марг як ҷуръа обад медиҳанд. Аз устод Озарахш зинда бошед. Хандаи хуршед дар даврон нағунҷад, айби кист? Юсуфи Яқуб дар Канъон нағунҷад, айби кист? Ҳар касеро матлабеву ҳар касеро мансабе, ном чун дар лавҳаи унвон нағунҷад, айби кист? Ҳар касеро мансабеву ҳар касеро мансабе, ном чун дар лавҳаи унвон нағунҷад, айби кист? Кабути кӯҳӣ ҳам ҳаст ни? Гуфтӣ? Чӯли чӣ? Чӯлингдон? Ана чӯлингон. Чина малеш мехи? Лес қосо бо структур кардагида? Одамидя? Инда чӣ андохта мехӯред? Оҳ, ин бӯш баланд. Он рӯз дар хонаи он палвон хӯрдагӣ ома ҳамин буда. Эй, хонаи палвон ма хӯрдем ку? Ҳамин буда. Бӯш баланд буда сахт. Гиёҳҳои кӯҳӣ шифобахш чӯлингоҳ будааст, ба инаш гурда бас фоида доштааст. Сӯроб чӯлингоҳ ёфтам дизем, чӯлингоҳ. Кабутӣ бори нарафташ? Кани? Дар дафтари ирфон нағунҷад қайди кӣ. Бардاری تنگ کی داری گان نغنجد عیب